ҳафтаи гузашта дар шаҳри Екатеринбурги Федератсияи Россия мусобиқаи Гранд-слам оид ба зудо баргузор гардид. Беҳрӯзи Хоҷазода дар вазни 73 килограмм зинаи ифтихории сеюмро ба даст овард ва ҳамакнун бо нишони биринҷии ин мусобиқоти бо нуфуз ба ватан баргашт. Ин аввалин медал барои Беҳрӯз аз намуди зудо маҳсуб мешавад. паҳлавони маъруфи кишварро дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе мураббиёну мухлисонро барояти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Варзоб ки Беҳрӯз истиқоматкунандаи ин ноҳия мебошад, бо гулу гулдастаҳо истиқбол гирифтанд. ман бори аввал аст ки дар мусобиқоти ҷудои ҷаҳонӣ ба гирифтани медал ба даст овардам. аз ин хеле хурсанд ҳастам. бо 4 ҳарифи худ қувозмоҳӣ намуда ғолиб омадам ва ба як ҳарифи худ бохтам ва дар оянда боз кӯшиш менамоям ки дар мусобиқотҳои пеш омада ки дар чемпионати Осиё моҳи апрел 20-21 баргузор мегардад, дар он ҷо хуб тайёрии худро хуб бинем ва дар он ҷо низ боз парчами давлати азизамонро баланд бардорем. Беҳрӯзи Хоҷазода то ба ин замон унвони қаҳрамони ҷаҳон оид ба самбо ва барандаи нишони нуқраи бозиҳои осиёиро дар намуди кураш ба худ ихтисос дода буд. ҳамакнун ба сабаби дастмӯзаҳои ӯ боз як нишон аз риштаи зудо замъ шуд. мураббии ӯ Садриддин Обидов дастоварди шогирдашро ҳамчун тӯҳфаи арзандаи Наврӯзӣ ба мардуми паҳлавонпарвари тоҷик маънидод мекунад. варзишгарон тавонистанд ки дар ин иди наврӯзи баҳор тамоми ҳамватанонро бо ҳамин медали бозиҳои бигем ки гранд-слами ҷаҳонӣ тӯҳфа кунанд. албатта 500 холи дар коре ки дар рейтинги ҷаҳонӣ аст ин кас ба даст овардан баъди ин мусобиқа. рӯзи 16 март дар мусобиқаи байналмилалии Гранд-слам оид ба зудо дар Екатеринбург Беҳрӯз дар қувозмоҳии вазни 73 килограмм дар даври аввал бар варзишгари олмон Роберт Бервик пирӯз гашту дар даври дуюм Ҷорҷиос Маркаряни юнониро аз сари роҳи худ берун сохт. дар даври сеюм аз варзишгари Шветсия Томи Макиас ки баъдан ғолиби ин вазн гардиду нишони тиллоро ба гардан овехт мағлуб шуд. Беҳрӯзи Хоҷазода барои ишғоли зинаи сеюм муборизаро идома дод ва бар Виктор Стерпо аз Молдова зафар ёфт. ҳамакнун дар рақобат барои ишғоли зинаи сеюми ифтихорӣ бо Эдуардо Барбоса аз Бразилия қувозмоҳӣ намуда медали биринҷии мусобиқоти сатҳи баландро ба гардан овехт. воқеан ҳам медали биринҷии Беҳрӯз аввалин нишони зудочиёни тоҷик аз мусобиқаи Гранд-слам ва аввалин медали ӯ дар мусобиқоти байналмилалии зудо маҳсуб мешавад.